Алҳамдулилло, масҷид як масҷид ҷон шуда, масҷид як масҷид ҷон шуда. Чӯ ин ҳамин мардуме қа масҷид масҷид менависанд? Бобоҷон, як сол рафт, не, 8,5 моҳ. Чӯ як бор чор кас намешинанд, биёд ҳамин мошин бишинед, ки бурем масҷид? Чӣ 5000 аз худ кунам, бираванд? Чӯ намераванд? Ё ки нем қа блогеру гап зан Исмоил, чӯ намераванд як бор? Ман рафтам. Не, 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 не. Бародаро, як минут вақтро намегирам. Шахсоне ки канали Ютуб дар кора, дар Ватсапи ман муроҷиат кунед. Дар Ватсапи ман дар рӯи экран занг бизанед. Каналҳои Ютуби ман ай 500 подписчик то канали 200 000 подписчикаро дорум. Бо дили пур бошен, худам оформить карда метавонем. Бо дили пур бошен, барои каналҳои Ютуб ҳаст. Ай хоҳишмандои канали Ютуб дар кора, барои бизнес, барои ҳар соҳа дар кор мешавад. Ватсапда муроҷиат кунед. Бародаро, шумо ҳам метавонед, ки ба Ютуб бизнестона пеш баред. Дар Ватсап муроҷиат кунед. Бо як бор дига мегӯям, ай 500 подписчик то 200 000 подписчикаро дорум дар фурӯш, худам оформить карда метавонем. Бо дили пур бошен, ҳар шахсе ҳамкорӣ мекунад қатима, бо дили пур.